Салом, бинандагони арҷманди барномаҳои Ахбори Озодӣ. Имрӯз душанбе, 29 декабр аст ва ин навбат ҳам барои шумо матолиби муҳими рӯзро хулоса хоҳем кард. Ин нашри барнома бо саҳми хабарнигорони Озодӣ дар Тоҷикистон ва Прага омода шудааст. Ҳоло бо мавзӯъҳои асосии ин нашр шинос шавед. Дар шароити камбуди шадиди нерӯи барқ дар Тоҷикистон мақомот аз афзоиши 17 дарсадии нархи истифодаи он барои аҳолӣ хабар медиҳанд. Доналд Трамп ва Владимир Зеленский гуфтанд, дар масъалаи поён додан ба ҷанги Русия дар Украина ба созиши сулҳ бисёр наздик шуданд. Дар Хуҷанд таҷлили соли нав барои ҷавонони бекор фурсате барои даромад овардааст. Бобои барфӣ мешаванду ҳам бачаҳоро хурсанд мекунанд ва ҳам пул мегиранд. Мо ҳамин аз соати 2-и рӯз мебинем то 11-и шаба. Меҳнат, ризқи рӯзи зиндагӣ ба. Дар шароите ки сокинони рустоҳои Тоҷикистон аз камбуди шадиди барқ азият мешаванд, ҳукумат нархи истифода аз нерӯи барқро барои аҳолӣ ва корхонаҳо зиёд кард. Бар асоси қарори ҳукумат, нархномаи нав аз 1 феврали соли 2026 иҷро мешавад. Мардум барои ҳар киловатт соат чӣ қадар пул хоҳанд супурд? Муллораҷаб Юсуфӣ дар ин бора гузориш медиҳад. Нархи истифода аз нерӯи барқ дар Тоҷикистон барои аҳолӣ 17% гаронтар шуд. Ба иттилои дафтари матбуотии президенти Тоҷикистон, рӯзи 29 декабр ҳукумат нархномаи нав барои барқ ва гармиро тасдиқ кард, аммо дар хабарномаи расмӣ рақами дақиқе оварда нашудааст. Мақомот танҳо гуфтанд, ки пардохт бар пояи нархномаи нав аз 1 феврали соли 2026 сар мешавад. Ду манбаи наздик ба ширкати Барқи Тоҷик 29 декабр ба Радиои Озодӣ гуфтанд, нархи ҳар киловатт соати барқ барои аҳолӣ ва корхонаҳо 17% зиёд хоҳад шуд. Ба гуфтаи ин манобеъ, нархи ҳар киловатт барқ барои аҳолӣ аз 35,36 дирам ба 41,37 дирам боло бурда мешавад. Барои корхона ва идораҳо низ арзиши барқ мутаносибан 17% боло бурда шудааст. Ҳукумати Тоҷикистон бори ахир моҳи апрели соли 2025 арзиши барқро зиёд карда буд. Он вақт ҳар киловатт соат барқ барои аҳолӣ аз 30 ба 35 дирам боло бурда шуд. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон мегӯяд, ки ҳадаф аз боло бурдани нархи барқ рушди соҳаи энергетика ва расидан ба худкифоии ширкатҳои Барқи Тоҷик ва шабакаҳои интиқолу тақсимоти барқ аст. Сокинони Тоҷикистон мегӯянд, ки об яке аз бойгариҳои асосии кишвар аст ва чун бахши аъзами нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳои обӣ тавлид мешавад, набояд нархи он бештар аз тавони молии мардум бошад. Нархи барқ дар шароите боло бурда мешавад, ки сокинони рустоҳои Тоҷикистон аз камбудии шадиди барқ азият мекашанд. Феълан беш аз 70% аҳолии Тоҷикистон шабонарӯз ба ҳисоби миёна 6-7 соат барқ мегиранд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Барот Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Доналд Трамп, раис ҷумҳури Амрико, гуфт, дар музокирот бо Владимир Зеленский, ҳамтои украинию, дар масъалаи поён додан ба ҷанги Русия пешрафт карда, ба созиши сулҳ бисёр наздик шуданд. Ду раҳбар эътироф карданд, ки сарнавишти минтақаи баҳсбарангези Донбасс ҳамчунон ҳалношуда мондааст. Ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ гузориши хабаргузории Ройтерсро тақдим мекунад. Раҳбарони Амрико ва Украина рӯзи 28 декабр дар осоишгоҳи Мара Лагои Доналд Трамп дар айолати Флорида гуфтугӯ доштанд. Дар нишаст мавзӯъҳои асосӣ, аз ҷумла кафолатҳои амниятӣ барои Украина ва қаламравҳои ишғолӣ, баррасӣ шуданд. Ҷаноби президент, оё шумо дар масъалаи ба истилоҳ минтақаи озоди иқтисодӣ дар Донбасс мувофиқат кардед, ки чӣ гуна тақсим ва масъули он кӣ мешавад? Ман инҷо калимаи созишро муносиб намешуморам. Мо ба тавофуқ нарасидем, аммо ба он бисёр наздик шудем, ки масъалаи бисёр бузург ва муҳим аст. It's unresolved, but it's getting a lot closer. Владимир Зеленский, раисҷумҳури Украина, гуфт, ҷонибҳо дар мавриди кафолатҳои амниятӣ барои Украина ба созиш расидаанд. Ба қавли Доналд Трамп, дар татбиқи ин масъала кишварҳои аврупоӣ 95% саҳм мегиранд. Айни замон Эммануэл Макрон, президенти Фаронса, гуфт, аввали моҳи январ дар Париж нишасте сурат мегирад, то саҳми кишварҳои аврупоӣ дар ин замина ниҳоӣ карда шавад. Пеш аз мулоқот бо Зеленский, Доналд Трамп бо Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия, низ суҳбати телефонии дусоата доштааст. Трамп ин гуфтугӯро босамар номид ва афзуд, ки қасд дорад дигарбора ба ӯ занг занад. President Putin Президент Путин дар масъалаи муваффақияти Украина некхоҳиашро нишон дод, аз ҷумла таъмини он бо газу барқ ва дигар чизҳо бо қимати арзон. Аз гуфтугӯи имрӯза чизҳои хубе ба даст омад. Москав ҳимояташро аз музокироти Доналд Трамп баён дошт. Яке аз мавзӯъҳои дигари баҳс назорати муштарак бар нирӯгоҳи атомии Запорожье будааст. Трамп изҳори умедворӣ кард, ки дар сурати эълони оташбас дар ин вилоят кори нирӯгоҳ зудтар аз сар гирифта мешавад. Бо вуҷуди он ки охири ҳафта Киев мавриди ҳамлаи мушакӣ қарор гирифт, Трамп исрор дошт, ки ҳарду ҷониб барои расидан ба сулҳ ҷиддӣ ҳастанд. Владимир Зеленский таъкид кард, ки ҳар гуна созиши сулҳ бояд ҳатман дар парлумони Украина ё дар райпурсии умумӣ тасдиқ шавад. Трамп гуфт, омода аст дар ин бора бо вакилони украинӣ ҳам суҳбат кунад. Дар соли 2025 мо шоҳиди мулоқоти сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ бо раҳбарони қудратҳои ҷаҳонӣ будем. Раҳбарони Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Туркманистон ҳам бо президенти Русия Владимир Путин, ҳам бо раҳбари Чин Си Ҷинпин ва ҳам бо раиси ҷумҳурии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп дидору гуфтугӯҳо доштанд. То куҷо ин мулоқотҳо барои ояндаи ин кишварҳо ва ё самтгириҳои сиёсии онҳо таъсиргузор мешавад, назари таҳлилгаронро дар ин замина Иршод Сулаймонӣ ва Барот Юсуфӣ хулоса карданд. Раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ, ки пайваста барои маҳдуд кардани озодии дину баён ва саркӯби мухолифон танқид мешаванд, дар соли 2025 серташвиш буданд. Аз як сӯ намояндагони қудратҳои ҷаҳонӣ ба меҳмонӣ меомаданд ва аз сӯи дигар раҳбарони минтақа ба мулоқоти онҳо мерафтанд. Ҳамаи ин дидору гуфтугӯҳо дар қолаби 5+1, яъне панҷ кишвари Осиёи Марказӣ ва давлати ҳамкор доир мешуд. Яке аз чунин мулоқот моҳи ноябр дар Кохи Сафед гузашт. Ҳамкорӣ накардан бо ин қудратҳои ҷаҳонию минтақаӣ ба маротиб зарари бештар дорад аз ине ки онҳо бо инҳо ҳамкорӣ доранд. Бинобар ҳамин ин ҷо мо ба ҳам омадани манофеи ҳарду ҷонибро мебинем. Таваҷҷӯҳи якбораи чанд қудрати ҷаҳонӣ нигарониҳоеро ҳам барои ба майдони рақобати онҳо табдил ёфтани минтақа ба бор овардааст. Дар айни замон ба ҳам омадани чанд омил, аз ҷумла ҷанги Русия дар Украина ва паёмадҳои иқтисодии он, долонҳои тиҷоратӣ ва таҳаввулоти Афғонистон, Осиёи Марказиро дар эҷоди масири нави тиҷоратӣ қарор додааст. I mean, it really has been a fantastic year to be a Бале, аз назари ман ин соли боварнакардание барои раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ буд ва дар ҳақиқат ин ба он пайванд мехӯрад, ки худи онҳо талошҳояшонро муттаҳид карда ва хеле фаъолона ҳамкорӣ мекунанд. Аз ин рӯ ин дар воқеъ барои ҷалби таваҷҷӯҳ ба Осиёи Марказӣ кӯмак кард. Ман надидаам, ки ҳеҷ вақти дигар ба Осиёи Марказӣ чунин таваҷҷӯҳи дунё тамаркуз шуда бошад. Ҳарчанд вазъи мавҷудро бештари таҳлилгарон ҳосили таҳаввулоти геополитикӣ медонанд, аз назари онҳо муҳимтарин масъала барои нигоҳ доштани фурсати пешомада ҳифзи амнияту субот дар ин кишварҳост. Дар Осиёи Марказӣ ҳарчанд ки қудратҳо ба сурати мустақим ба рӯёрӯӣ намепардозанд, аммо дар ҳар қадам ин рӯёрӯиҳоро метавон мушоҳида кард. Ба истеъдод ва ба тавони нухбагони ҳокими Осиёи Марказӣ бастагӣ дорад, ки то куҷо тамоми тарафҳои муҳими Осиёи Марказиро метавонанд аз худ розӣ нигаҳ бидоранд. Тавоноии кишварҳои минтақаро барои нигаҳ доштани тавозун миёни қудратҳо коршиносон ҳар гуна арзёбӣ мекунанд. Аз назари онҳо Қазоқистон, Ӯзбекистон чун кишварҳои бузургтару доротар дар ин замина муваффақтар хоҳанд буд. Tajikistan and Kyrgyzstan much more dependent on Russia. Кишварҳои чун Тоҷикистон ва Қирғизистон аз лиҳози иқтисодӣ ва муҳоҷират ба Русия ва Чин вобастагии бештар доранд. Аз нигоҳи иқтисодӣ ва муҳоҷират тақрибан нисфи иқтисоди Тоҷикистон аз Русия вобаста аст. Аз назари тиҷорат ва қарзу сармоягузорӣ ин ду кишвар бо Чин пойбандии бештар доранд. Албатта, ин тавоноии онҳоро дар эҷоди фазои фаротар барои нуфуз ва хостаҳояшон дар равобити берунӣ маҳдуд мекунад. Бо таваҷҷӯҳ ба зарфиятҳои чун маъданҳои нодир ва долонҳои стратегии тиҷоратӣ ва нақлиётӣ, мавҷудияти зербиноҳои сармоягузорӣ ва ба хубӣ мавзеъгирӣ кардани кишварҳои минтақа дар раванди чандқутбӣ шудани ҷаҳон, ҳадс зада мешавад, ки Осиёи Марказӣ ба унвони нуқтаи бархӯрд ва гуфтушунид боқӣ хоҳад монд. Соли нави мелодии 2026 дар мекӯбад ва бархе сокинони Тоҷикистон ҳам ба таҷлили он омодагӣ доранд. Барои як гурӯҳи ҷавонони бекор дар шаҳри Хуҷанд ин ид баҳонае барои ба даст овардани даромад шудааст. Чӣ гуна, аз ҳамкорон Фарзон Муҳаммадӣ мефаҳмем. Оҳ, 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 набераи бобош омадиан ку ино. Номатон зе, ҷони бобош? Толибҷон Қурбонов чанд рӯз боз аст, ки бо ҷомаи сурху риши дарози сафед дар назди арчаи солинавии Хуҷанд интизори кӯдакон меистад. Барои кӯдакон ҳадияҳои хурде ҳам дорад, ки онҳоро шод мекунад. Набераи бобош, ана шумова. Э, офарин! Бо якта дига тиам инова. Э, ана, офарин, ҷони бобош, офарин! Дар рӯз чанд соат меистед бо ин ҳавои хунуканда? 5 соат, 6 соат. Мисли Толибҷон даҳҳо ҷавони дигар дар маркази шаҳр айни корро мекунанд. Кӯдакони бисёре фарорасии соли навро бештар ба хотири бобои барфӣ дӯст медоранд, ки гӯё аз пуштаҳои барфпӯши дур барояшон тӯҳфа меорад. Мана ин тӯҳфаи мо мебошад. Дар дунаш кукуруз, чипс, печенье, шоколад, сок мебошад. Барои хурсандии кӯдакон мебошад. Арча нимаи моҳи декабр дар маркази Хуҷанд қомат афрохт. Бобоҳои барфӣ аз он замон корро оғоз карданд ва то аввали соли 2026 идома медиҳанд. Мо ҳамин аз соати 2-и рӯз мебинем то 11-и шаба. Меҳнат, ризқи рӯзӣ, зиндагӣ ба кор мекунем. Қисме аз ин ришсафедони муваққатӣ мегӯянд, ба маъракаҳои солинавӣ, ба муассисаҳои таълимӣ ва хонаҳои мардум низ мераванд. Нархи хидмати онҳо аз тӯҳфаи дархостгардида барои кӯдакон вобаста аст, аз 10 сомон то садҳо сомонӣ. Аввал моро ба мактаб интернат ва баъд бошад ба боғчаи кӯдакон даъват карданд. Ҳатман иштирок мекунем дар он ҷо, хуб, фаъолона онҳоро, кӯдаконро хурсанд мекунем. Дар Тоҷикистон, ки бекорӣ гиребонгири аҳолӣ аст, ҷавонон бо истифода аз ҳар фурсате саъй мекунанд даромаде ба даст биёранд. Поёни соли милодӣ бобои барфӣ ҳам ба онҳо ба қавле ҳадя меорад ва он ҳам кори муваққатӣ ва даромади чандрӯза барои зиндагӣ. Ва як хабар дар ин лаҳзаҳои барнома: додгоҳе дар Русия издивоҷи қалбакии як зани тоҷик бо марди русро бекор кардааст. Додгоҳи шаҳри Артёмовски вилояти Свердловск дар саҳифаи Телеграмаш имрӯз навишт: соли 2022 як зани тоҷикистонии 34-сола барои дарёфти осони шаҳрвандии Русия бо марди 39-солае ақди никоҳ баст. Таҳқиқи додситонӣ маълум кардааст, ки ин ду нафар ҳеҷ гоҳ бо ҳам зиндагӣ накарданд ва барои ҳамин ақди расмияшон беэътибор карда шуд. Исми мард ва ин зан нашр намешавад. Хоҳари мард гуфтааст, ки бародараш аз зани тоҷик 30 000 рубл маблағ гирифта, ба ақди расмии 6-моҳа розигӣ дода, вале баъди ин бо кадом сабабе ҷудо шудааст, ҷудо нашудааст. Бо қарори додгоҳ марду зан бояд 1 500 рубл ҷарима супоранд. Ин ҳодисаи камназири издивоҷи сохтаи як зани тоҷик бо марди рус аст, ки дар додгоҳи Русия бекор карда мешавад. Дар гузашта бештар дар бораи ҳодисаҳои издивоҷҳои сохтаи миёни мардони тоҷик бо занҳои рус бар ивази пул бо умеди таҳияи қонунии санадҳо ё дарёфти осони шаҳрвандии Русия хабарҳо нашр шудааст. Барномаи Ахбори Озодӣ ба поёнаш наздик мешавад, аммо хабарҳои тозаро шумо ҳамеша метавонед аз сомонаи озодӣ.орг пайгирӣ кунед. Ҷудо аз сомонаи мо, дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ, Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук ҳам хабарҳову видео ва аксҳо аз таҳаввулоти кишвар нашр мешавад. Шумо ҳам метавонед аз ҳамин саҳифаҳо барои барпо кардани тамос бо Радиои Озодӣ истифода кунед. Бо Радиои Озодӣ бошед ва Худо нигаҳбон.